чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини тарзи озод ки дар шаҳри Тиранаи Албания баргузор шуд, аввалин мусобиқоти гӯштини озод дар категорияи ғайриолимпӣ дар 8 соли ахир гардид. Дар он варзишгароне ширкат доштанд ки ба дастаи олимпии бозиҳои соли 2024 дар Париж шомил нашуданд. Тоҷикистонро дар ин чемпионат Абдулмаҷид Кудиев, ки дар вазни то 70 кило рақобат мекунад, намояндагӣ кард ва дар таърихи кишвари мо аввалин гӯштингире шуд ки дар қаҳрамонии ҷаҳон дар вазнҳои ғайриолимпӣ медал ба даст овард. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе барандаи медали биринҷии чемпионати ҷаҳон аз намуди гӯштини озод дар вазнҳои ғайриолимпиро ки ба ватан баргашт, гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. В первую очередь хотелось бы поблагодарить президента Республики Таджикистан и мэра города Душанбе за представленную возможность проявить себя. И также хотелось бы поблагодарить президента Федерации Машрафзода. Ему большое спасибо за оказанное внимание и за то, что дал мне возможность выступить, представлять Республику Таджикистан. И также всем тренерам и представителям всем спасибо. барои мақоми сеюмро касб намудан варзишгари мо дар даври ниҳоӣ бо намояндаи Гурҷистон Акаки Кемеретелидзе рақобат намуд. Абдулмаҷид аз худ маҳорати баланд нишон дода, ҳарифашро бо ҳисоби 13-2 мағлуб кард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дӯстдорону алоқамандони варзиш ва махсусан риштаи гӯштини тарзи озод ба истиқболи варзишгар рафтанд, то Абдулмаҷид Кудиевро бо ин муваффақияташ таҳният бигӯянд. ин дастовард барои рушди минбаъдаи гӯштини тарзи озод дар кишвари мо роҳҳои навро мекушояд ва барои наслҳои оянда илҳом мебахшад.